ҷуни ман тест ки дер шидааст. бахрамат асали, ман ёдам кардиам дӯстет медорам ки. Эй, ту маро дӯст медорӣ? дӯстат медорам. Ту маро дӯст медорӣ? Адахта худат медонӣ ки ман бе ту хайна барои чӣ дӯст медорӣ? Чихеяк ту маро гуфтӣ ки маро дӯст медорӣ. Сабабаш да чие? Барои чӣ ту маро назмини? Куҷои ман туда маъқулай? Ман охир чӣ? Шумоя балаболен даҳан дорен ҳамат просто. Охай ҳафти савола бихайна ту чӣ ба маро нағз мемии? Барои чӣ ман туро нағз менам? Барое ки ту сияи негрӣ, номута шӯраи мошин дорӣ, сум дорӣ, лӯпои чӣ дорӣ, маро конкрет намешапӣ, ман да ишқи дилаш бидагим, барои ҳамқа ман туро нағз мебинам. Ана ки ту чӣ ба маро нағз мебинӣ? ҷон охир марам дафша. Охай чӣ ба дафша мегӯ? Зачем гандагӣ? Дафша! ҳаромии худозада. чокадания ибо? гӯш кун ҷон, ман мӯи сарта дӯст медорам. Сарма? Даҳанта? Ина ҷотам охир. Бира дафша инҷа.